Эй бандаҳои Худо, намоз хонед, аз намоз даст накашед, аз намоз безор нашавед. Намоз баракатай, намоз файзай, намоз нусратай, намоз ҳидоятай. Намоз валлоҳи шуморо аз ин кризиси иқтисодӣ раҳо мекунад. Намоз медонед, ки ин балоҳо аз рӯи чӣ болои ин миллат омад? Медонед, ки ин қадар ғаму андӯҳу касалу дард болои ин миллат барои чӣ омад? Барои ки мардум аз намоз дур шуданд, аз ҷамоат дур шуданд. Ҳаромхӯр шуд ин миллат, ҳаромкор шуд ин миллат, аз Худо дур шуд, аз имон дур шуд, аз Қуръон дур шуд, бесатр шуд, беҳаё шуд. Худо балоро болои ин миллат овард. Бинобар ин лиҳоз, бародарони азиз, акнун ман напурсидам, ки намоз мехонам, намехонам. Ҳоли бади ман Худои ин мепурсад. Худо, ки соҳиби банда, мепурсад: من ربك, худои ту кист? ربی الله. ин Худоро саҷда накарда бошӣ, метавонӣ ки бигӣ: Рабби ман ту ҳастӣ, Худоё?